Хаёл макунем ки шумо писанд меояд. Яке анекдот ки писанд омад, панҷа зер кунед, панҷа зер кунед. Як мардаки бечора бегии рӯз худаш афгор, айкор меояд майда майда хонаш, калиторо месахад дар маҳкам. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Я салому я пайғом ай номи банда Шермуҳаммад ба ҳаматон тансиҳатӣ таманно мекунам. Анекдот хаёл макунем ки шумо писанд меояд. Яке анекдот ки писанд омад, панҷа зер кунед, панҷа зер кунед. Як мардаки бечора бегии рӯз худаш афгор, айкор меояд майда майда хонаш, калиторо месахад дар маҳкам, тақ-тақ мекунад, ягон кас дару ҳуй намекунад. Иззанаш қати ягон любовник ҳаму дури хонада дар мешкану медроя, любовник қати занак дар постель хов. Мардакай ҳама гардаш мегира, та бала сосед биди бо ҳам хеле кор мекуди, негодяй мегира, дури сарай мебара, дури сарай мебара. Хай сарайда чи ҳама асбобу олот, я тиски ҳам хел мондагӣ, тискиро ҳуй мекуна, чули сосед мемона, тиски хати ҳам хел маҳкам мекуна. Хав бачори сосед дар меова, ай чулаш дар тани тиски маҳкам. Э сосед, хай бибахшда, якам хеле шид, хай ҳаётам хеле шид. Мардак мерои икра арр меёра, бехи тискида мемона. Э хай сосед, чули бачта гарден, дига такрор намеша, илтимос маро накуш. Гуфта ону тигома туро намекушам, ҳоли ма беру мером, дару маҳкам мекунам, сараи алов зар метум. Ба хотири биродарои ғариб, якчанд биродарои раҳдур хоҳишид ки ҳамо анекдоти моҳигири баратана я нақл кунем. Хаки биродаро, ҳаме мо дар ғарибем, ғарибе ки хоҳиши ғариб иҷро намекунад, вай лучше ай поля бирояд. Султон гуфтини биродар шави дароз план мекард ки моҳиқапӣ мерам. Саҳар мехеза, лодка подка аз олото бор мекуна, мебиёя пеши дарё, ҳамаро упаковать мекуна, лодка да савор мекуна. Дига ҳаме лав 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 раз заводить мекуна, андоза андоз бар мера байни моря. Вроде ҳама чи ҳастай, на хлебай, на кирм. Ӯ моҳиро чӣ қати меқапӣ? Аки братан мешина, уйла мекуна, уйла мекуна, ягон вариант нест. Яке болои рюкзак ша нигоҳ мекуна, ҳамо блокнот қити ручка, ай ҳамо блокнотш як варақ мекуна, тинаш менависа кирм. Мегира, нуки крючок меза, ҳам дури овду дангал мекуна. Я 5 минут мезгара, 10 минут мезгара, ҳам поплавок бозӣ мекуна. Ҳама фаррас мебардора, удочка шо мебардора, нигоҳ мекуна, ҳамо коғазай тимо, тини коғази кирм навиштагӣ, айну ки крючок бигир меги, қифош навиштагӣ ки аки братан, ту случайно дар ҳамо боло кайф накидаси.